Мегӯяд, ба вақти қабз гуфт Азроил: ай Нӯҳ, кашам аз қолаби ту ин замон рӯҳ. Чӣ дидӣ дар ҷаҳон аз ишрати хеш? Чӣ гуна ёфтӣ ин дори дун ро, ки дидӣ базму чарху нили гунро? Ту гӯ як табаддулоти дунёиро дидӣ, дунё як бор зери об монд, чӣ гуна ёфтиш? Ҳазрат чӣ гуфтанд? Бигуфташ: ёфтам чун қасри дудар, шудам дохил зи як, хориҷ зи дигар. Надидам ҳеҷ чизеро ба олам, нахӯрда хушку лаб зин пок кашидам. Ба дастам аз гирифтан нест рангаш, ба дандонам зи хӯрдан нест рангаш. Гузашт чун хоб, чун хаёле, ба хотир нест ҷуз ранҷу малоле. Мегӯяд, ба вақти